мутобиқи нақшаи агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод гузаронида шуд. Дар ярмаркаи мазкур наздик ба 30 корхона, ташкилоту идораҳо ва муассисаҳои шаҳри Ҳисор иштирок намуда, зиёда аз 400 ҷойҳои кори холиро пешниҳод карданд. То имрӯз аз тарафи раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор тариқи гузарондани чунин ярмаркаи ҷойҳои холӣ садҳо нафар шаҳрвандони бекор ба кор таъмин гардида, ба 86 нафар барои касбомӯзӣ роҳхат дода шуд. Дар маҷмӯъ қариби 200 нафар шаҳрвандони бекор ба шуғлнокӣ ҷалб карда шудааст. имрӯза ярмаркаи ҷойҳои кори холӣ ки тибқи нақшае ки ҳар моҳ аз агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ ба мо пешниҳод карда буданд ва мо имрӯз ярмаркаи навбатӣ, яъне чорум ярмарка дар шаҳри Ҳисор гузаронда истодаем, ки дар ин ярмарка 346 та ҷойҳои кори холӣ ва вазифаҳои озод аз 28 корхонау ташкилотҳои муассисаҳои шаҳри Ҳисор пешниҳод гардиданд. Дар ин ярмарка 15 нафар дар ҷамоати деҳоти Ориён ба касбомӯзӣ роҳхат гирифтанд ва инчунин дар ин ярмарка дар ҷамоати деҳоти Хонақои кӯҳӣ 20 нафар шаҳрвандони бекоре ки дар қайди раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Ҳисор буд ба кори ҷамъиятӣ сафарбар карда шуд. Ва умуман мо пеш аз ҳама кӯшиш ба ғарз метиҳем ки ҳамчунин ярмаркаҳоро бештар гардонем, чунки дар шаҳри Ҳисор тибқи талаботи бозори меҳнати шаҳри Ҳисор тамоми шаҳрвандоне ки ҷойи кор надоранд ва ҷойи кори мувофиқ таъмин намоем. Ба раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор қариби 176 нафар шаҳрвандони бекор муроҷиат карданд. аз ин 105 нафар дар соҳаҳои гуногун ба кор таъмин карда шуда, дар асоси шартномаи тарафайн бо маркази таълимӣ ба 199 нафар ба касбомӯзии курсҳои кӯтоҳмуддат роҳхат дода шудааст. ман дар ин ярмарка иштирок намуда ба худ ҷойи кори муносиб интихоб намудам ва миннатдории худро ба раиси шаҳри Ҳисор ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам, ки чунин ярмаркаҳо ташкил намуданд ва мехоҳам ки боз ин ярмаркаҳо зиёдтар гардад, чун халқи хонашин барои худ ҷойи кори муносиб пайдо намоянд. дар баробари ғамхориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мо ҳам кӯшиш менамоем ки ба ватани худ содиқона хизмат намоем. раёсати агентии давлатии ҳифзи иҷтимоӣ, шуғли аҳолӣ ва муҳоҷират дар шаҳри Ҳисор аз рӯи нақша дар 3 моҳ чунин ярмаркаҳоро ташкил менамояд. имрӯз дар ин ярмарка дар 13 ташкилоту корхона наздик ба 50 нафар соҳиби ҷойи кори доимӣ гаштанд.